ассалому алейкум бинандагони гироми, барномаи иттилоотии пайғом аз телевизиони Симои шаҳри Панҷакент манзуратон аст. Дар студия бо шумо Муъиниса Атамоева ва коргардон Исмоилҷон Холов мебошем. Ҳамватанони азиз, қабл аз оғози барнома ҳамаи шуморо бо фарорисии баҳори нозанин самимона шодбош гуфта бароятон саломатӣ, бахту саодат ва тамоми хушиҳои ҳаётро хоҳонем. дар толори хурди бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ҷаласаи ҳафтавори дастгоҳи раиси шаҳр таҳти роҳбарии иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Қолиқзода чанд масъалаҳои муҳимро мавриди муҳокима қарор дод. гузориши хабарнигорони мо Язон Қулмавлонов ва Шоҳусайн Солиҳов дар ин бора таваҷҷӯҳ намоед. Majlis navbati haftavori maqomat ijroiy mahalliy hokimiyat davlati shahr taħti rohbari ijrokunandayi vazifaи rais shahr Xoliqzoda Abduxoliq barguzor gardida. Dar on se masala mavridi muhokama qaror girift. Dar jalasa naxust axboroti muovini yakumi rais shahr Muhammad Sodir Safarzoda oidi faoliyati ba'zi soxtoroi xo'jayi xalq va ijroiy bandҳои алоҳидаи протоколи кории мақомоти иҷрои ҳокимияти давлати шаҳр шунида шуд. иҷрокунандаи вазифаи раис шаҳр Холиқзода Абдухолиқ баъди шунидани ҳисобот баъзи эҳротҳои хешро бо далелҳои мӯътамад баён дошта гуфт ки фаъолияти идорию ташкилотҳои алоҳида беҳбудӣ металабад ва бояд тадбирҳои зарурӣ ҷиҳати ислоҳи камбудиҳо андешида шаванд. дар маҷлиси ҳафтавор баъдан масъалаи даъвати баҳории ҷавонон ба сифати арзиши миллӣ ҷиддӣ муҳокима шуд ва назар ба иттилои расида маълум шуд ки дар ин самт баробари пешравиҳо баъзе камбудиҳо дар фаъолияти ҷамоатҳои деҳоти алоҳида ҷой доранду ахбороти Муҳаммад Содир Сафарзода ва комиссари ҳарбии шаҳр дар ин бобат метавонанд далели мӯътамади хунукназарии масъулони ҷамоатҳои деҳоти алоҳида ба ҳисоб раванд. иҷрокунандаи вазифаи раис шаҳр Холиқзода Абдухолиқ баъди муҳокимаи масъалаи даъвати баҳорӣ ба сифати арзиши миллӣ дар назди масъулони мутасаддиён дар ҳама сатҳ вазифа гузошт ки натиҷаҳо дар самти сафарбар намудани ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон бояд то санаи 10 март ба куллӣ дар самти мусбат тағйир ёбад. дар идомаи маҷлиси ҳафтавор ҳисоботи муовини раиси шаҳр Шавкат Бобозода алоқаманд ба рафти корҳои саҳроӣ шунида шуд. Шавкат Бобозода изҳор дошт ки сардиҳои чанд рӯзи охир ба баъзе дарахтони гулкарда зарар расонда бошад ҳам, вале онҳо азму иродаи деҳқононро шикаста натавонист ва онҳо кӯшиш доранд ки бо истифода аз обу ҳавои мусоиди рӯзҳои охир суръати корҳои баҳори саҳроиро тезонанд. захираи зарурии тухмаи картошкаро таъмин намуда дар бунёди боғу тоқ саҳмгузор бошанд. дар идомаи ҷаласаи ҳафтавор иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳр Холиқзода Абдухолиқ таваҷҷӯҳи роҳбарони соҳаҳои мухталифи хоҷаи халқ аз ҷумла соҳаи тандурустиро ба камбудиҳои ҷой дошта аз ҷумла фаъолияти нокифоии бунгоҳу хонаҳои алоҳидаи саломатӣ, обуна ба матбуоти даврӣ, ба талаботҳои бехатарии сӯхтор, мувофиқ набудани бозори марказии шаҳр, беҳтар намудани фаъолияти идораи обу ташноб, таъмини аҳолӣ бо нерӯи барқ, ҷалби соҳибкорони ҳоҷон ба корҳои ободонӣ, ҷудо намудани қитъаи замин барои коллеҷи тиббӣ ва чанд масъалаи дигар ҷалб сохт. сазовори истиқбол гирифтани рӯзи модар ва наврӯзи оламафрӯз гуфт. дар идомаи суханронӣ иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳр Холиқзода Абдухолиқ бояд дар маркази таваҷҷӯҳ қарор дошта бошад ва бахшида ба ин чорабиниҳо омода сохтани барномаҳои ҷолиби адимусиқӣ аз муҳимтарин вазифаҳо маҳсуб мешавад. дар хотимаи маҷлиси ҳафтавор иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳр Холиқзода Абдухолиқ аз роҳбарон дар ҳама сатҳ талаб намуд ки дар иҷрои вазифаҳои хизматӣ масъулият эҳсос намоянду дар кори сазовор истиқбол гирифтани 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои зарурӣ андешанд. шиносоӣ бо рӯзгори мардум ва ҳалли мушкилоти онҳо як самти муҳими фаъолияти роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати шаҳр ба ҳисоб меравад. тафсилоти бештар дар гузориши дигари барнома. сафари кории иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Панҷакент ба ҷамоати деҳоти Шинг ва мулоқот бо мардум бори дигар далел буд ки роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати шаҳр нисбати рӯзгори сокинони минтақаҳои баландкӯҳ ва ҳалли мушкилоти онҳо бетараф нест. Холиқзода Абдухолиқ нахуст дар толори маҷлисгоҳи ҷамоат бо мардум суҳбати рӯбарӯ ва ошкоро дошт мушкили онҳоро пурсон шуд. аз суҳбат бо аҳолӣ ва арзу шикоят маълум шуд ки мардумро инҷо танқиси қитъаи замини назди ҳавлигӣ, набудани боғчаи бачагона,
تأمین نفقه و باز چند مسئله دیگر به تشویش آورده است. خالقزاده عبدالخالق هر یک شکایت و درخواست اهالی را قید نموده بعضی آنها را در جایش حل میکرد. صحبتی پدرانه و صمیمانه خالقزاده عبدالخالق با 2 نفر کودکان که نیاز به کمک و دستگیری داشتند غمخوارانه و دلسوزانه بودند. تنها تاکید به آن معنی که ما برای کمک و دستگیری آمدیم یک عالم معنی داشت برای کودکان و قلب آنها را خوشنود ساخت. شما تنها نیستید، دولت درباره شما است. پیشوای معظم ملت همه ما دستگیری میکنند. از آن جمله یک که ما رو نفرانی پدر مادرشون نیستند. ما پیوسته دستگیری میکنیم. مایلش کم در ما تو پدر شما میکنیم که مولد است. شما میبرین خانه دستی راهبری اویله میکنید. شما میدوشید. مایلش بعد چند لحظه خودی همینجا سخنان خالقزاده عبدالخالق بعد تقدیم سر و لباس به این کودکان عملی شد و آن لحظه باری دیگر احساس شد که رهبریت مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر نسبت تقدیر چنین نورسان بی‌طرف نیست. بازدید از چند خانه و صدموی بودن آنها نیز خالقزاده عبدالخالق را بی‌طرف نگذاشت و اینجا به مسئولان برای کمک و دستگیری به این قبیل عائله ها سپارش داد و گفت که دستور و وظیفه گذاری های رهبری دولت جهت غمخوری به مردم او را اینجا آورده است. پیشوای معظم ملت یگان کسا از مد نظرشون دور نمیمونم. مقصد ما دستگیری خلق. مقصد آمدن ما باید دستگیری کنم یا شرایط زندگی خوب کنم. اینجا جای تماشا نداره که ما تماشا بیم. جهت تطبیق سیاست پیشوای معظم ملت سپارش رئیس وزارت صلح مثلا رجب احمدزاده ما اینجا آمدیم. اول شما خبر بین جهتی بهتر کردن شرایط زندگی شما یا راهش یافته خلق کنید. آن روز اجرا کننده وظیفه رئیس شهر پنجکند خالقزاده عبدالخالق باز با بسیار پهلوهای زندگی مردم شینک شناس شد و گفت که رهبریت مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر پنجکند من بعد هم برای کمک و دستگیری اهالی آماده است. با فرارسیدن فصل بهار معرکه نهالشنانی در شهر و دهاتی پنجکند شکل عمومی را میگیرد. به ادامه موضوع توجه نمایید. در شهر پنجکند ولایت سوخت جهت باز هم سبز و خرمگردانی شفت راههای اتومبیلگرد و باغ و گلگشت‌ها تدبیرهای ضروری عملی کرده می شوند. در همین زمینه از جانب مسئولین در شفت راه اهمیت بین المللی داشته عین پنجکند تا سرحد شهر سمرقند جمهوری ازبکستان معرکه دستجمعانه نهالشنانی و سبز و خرمگردانی انجام داده شد. تصمیم گرفتیم که ما کارمندان بخش ملیشه و با همراهی خواجگی جنگلی شهر پنجکند تصمیم گرفتیم که در جماعت‌های دیهات سرز و جماعت دیهات چنار درخت‌های سایه‌افکن سوزنبرگ زیاده از 4000 بیخ شنانده به وای رسانیم. امروز من چیزی که می‌بینید همه با یک دل پاک صاف برآمده همین معرکه رو دوام داده ایستادگیم. این آینده خداخواد نصیب باشد یک سیمای شهر دیگر میکند. تدبیر مذکور در روزهای استراحتی به راه مانده شده. در آن کارمندان مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر بخش حفظ محیط زیست خواجگی جنگل دانشجویان و آموزگاران دانشکده آموزگاری تاجیکستان در شهر پنجکند و ساکنان کسب و کار گوناگون جماعت‌های دیهات چینار و سرز اشتراک نمودند. طبق دستور سپارش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت امروز در تمام جمهوری عزیز ما کارهای سبزکاری آبادانی پیشرفته شده است. از این لحاظ با اشتراک اهل مردم شهر دیهات پنجکند در تمام منطقه پنجکند از روی نقشه که با ما چلکی اطلاع دادن زیاده از 10,000 درخت‌های سبزگردانی و از این زیادتر درخت‌های تشکیل کردیم با باغ‌های اینتنسیوی برای مانده شده است که البته باعث خرسندی است. در این چاره‌بینی دستجمعانه در کیلومترهای 100 و 120 راه مذکور نهال درختان سوزنبرگ که از جانب کمیته حفظ محیط زیست نزد حکومت جمهوری تاجیکستان دسترس کردیده بودند از جانب حشرچیان در اساس توصیه متخصصان ساحه شنانیده شدند. من امروز با سپارش مقامات حاکم دولتی شهر پنجکند برای سبز خرم گرداندن شاهراه عینی پنجکند اقدام گرفتیم که
шинондани ниҳолҳои санавбарро баром кунем. мувофиқи тавсии мо ҳаминро нишон медиҳад ки тирамоҳ мо бояд ки ниҳолҳоро дар фасли тирамоҳ шинонем. дар шароити водии мо хеле мутобиқ мебошад. то давраи аввали баҳор аллакай ниҳолҳои шинонадашуда мутобиқ шуда ба шароити хоку обу иқлим сабзиши худро 98-90 то 100% сабзиши худро медиҳанд. аз ҷониби сокинон дар ин рӯз беш аз 600 бех ниҳол шинонида шуд. амалҳои сабзу хуррамгардонӣ то таҷлили ҷашни наврӯз, шинонидани ниҳоли дарахтони ороишӣ ва ҳамешасар то даромадгоҳи ноҳияи айнӣ мағзи кишлудак ба роҳ монда мешавад. дар маҷмӯъ тибқи нақша дар ин масир беш аз 4000 сӯзанбарг шинонида мешавад ки зинатбахши атроф ва дар тоза нигоҳ доштани муҳити зист мусоидат менамояд. саҳми сокиноне ки манзилҳои зисташон дар шафати роҳ қарор дорад дар сабзгардонӣ назаррас аст. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр масъулинро барои нигоҳубини ниҳолҳо муаззаф намуда, ҳамчунин сокинони шафати ин роҳ низ дар назди манзили истиқоматиашон ниҳоли дарахтони ороишӣ ва гулу буттаҳо мешинонанд. тадбирҳои сабзу хуррамгардонӣ дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ анҷом дода шуда боис бар он мегардад ки сайёҳоне ки ба шаҳри Панҷакент ҷиҳати тамошои мавзеъҳои тарихию тамошобоб меоянд, аз дидани зебогиҳои Тоҷикистони биҳишосо ҳаловат мебаранд. дар ҳамин замина ҳамчунин бо ҷалби техникаҳои соҳавӣ ва ҳашари аҳолӣ 1 километр роҳи деҳаи навбунёди Саразм-2 тахту ҳамвор карда шуд. маврид ба зикр аст ки айни ҳол дар деҳаи навбунёди Саразм-2 беш аз 100 оила зиндагӣ дошта, то ҳол дар он муассисаи таълимӣ вуҷуд надорад. барои дурнамондани кӯдакону наврасони деҳаи мазкур аз таълим бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент нақлиёти махсус ташкил карда шудааст ки ҳамарӯза 38 нафар хонандагонро ба муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 72 бурда меорад. барои бачаҳои мо ки ба мактаб рафта омаданашон душвор буд, нақлиёт таъмин намуданд ки бачаҳо ҳар рӯз саҳар аз ҳамин ҷо бо нақлиёт ба мактаби 72 рафта меоянд. ин як мушкили мо ҳалли худро ёфт. ҳамзамон дар доираи тадбирҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии кишвар дар ин деҳа муассисаи нави таълимӣ сохта хоҳад шуд. имрӯз дар ин мавзеъ зиёда аз 400 хоҷагӣ умр ба сар мебаранд ва фарзандони онҳо ки сину соли мактабӣ мебошанд зиёда аз 40 нафарро ташкил мекунанд ва ба хотири аз таҳсил дур намондани онҳо ва фароҳам овардани шароит имрӯз нақлиёти мусофирбар ташкил карда шуд ки хонандагонро беҳеҷ душворӣ то ба мактаби таҳсилоти миёниуми рақами 72 ки дар арафаи таҷлили ҷашни 5500-солагии Саразми Бостонӣ бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззими миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд, ба таълиму тадрис фаро гирифта шуданд. ҳамчунин ҷиҳати таъмини инфраструктураи деҳаи навбунёд имрӯзҳо кашидани хати барқ низ идома дорад. сокинон аз дастгириҳои ҳукумати мамлакат шоду масрур буда кӯшиш менамоянд дар ин ободиҳо саҳмгузорӣ намоянд. идомаи барномаи иттилоотии пайғом. бемории ҳорӣ аз ҷумлаи бемориҳои хавфнок ба ҳисоб рафта, он дар баъзе мавридҳо беморро ба марг мерасонад. ба мусоҳибаи мо таваҷҷӯҳ намоед. Сироҷиддин Насриддин, доктор осебшинос ортопед. вақте ки одам ба бемори ҳорӣ гирифтор шуд, ин ба 3 давра тақсим мешавад. давра якум аз 1 то 3 рӯз давом мекунад. ин давра ба бемор хоболуд, ҳамин дар ҷои газидан хориш ва сӯзиш пайдо мешавад. давраи дуюм ин пурҳаяҷонӣ. ин давра ба бемор ҳозир гуфтам аэрофобия, гидрофобия, акусофобия ва светобоязнь мегӯянд, аз рӯшноӣ метарсад. ин аломатҳое ки пайдо шуд, бемор дод фарёд мекунад, одамои бегонаро ҷиғ мезанад ки ин ба ёрдам кунад, оби даҳонаш намеистад, мерезад, оби даҳонашро фурӯ бурдан наметавонад, барои ин ки мушакҳои ҳалқ ва гулӯ кашиш мехӯранд. ин вақт сарашро ба қафо мебарад, ин вақт
бемор афзоданаш мумкин. ҳамин одаме ки мисол вай газидага буд, вай ба беморӣ дучор шуданаш мумкин. ин беморӣ ҳори аз 3 то 8 моҳ яхел манбаъ менависанд ки то 3 сола ташхис шуданаш мумкин. давраи сеюмаш давраи фалаҷи дасту пойҳо пайдо мешавад, фалаҷи мушакҳои гулӯ, мушакҳои дил ва мушакҳои қафас сина пайдо шуданаш мумкин. вақте ки инҳо пайдо мешаванд, сеюм давра ҳамагӣ 2-3 рӯз давом доданаш мумкин. бемор аз норасоии дил ва нафаскашӣ фафтиданаш мумкин. мардуми ноҳияи ҳамҷавори айнӣ чун дигар сокинони ҷумҳурӣ корҳои созандагиву ободониро бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон идома медиҳанд. иқтидомҳои бунёдкорӣ ба истиқболи 30-солагии истиқлоли давлатӣ ки имрӯзҳо дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои мамлакат идома дорад, ба беҳсозии тақвияти инфраструктурии шаҳру деҳот такони ҷиддие бахшидааст. ин раванд дар ноҳияи айнӣ низ вусъат дошта, марҳила ба марҳила татбиқи нақша чорабиниҳои бунёдкорӣ симои ин ноҳияро ба куллӣ тағйир медиҳад. бунёду навсозии иншооти таъиноти иҷтимоию хизматрасонӣ дар самти беҳсозии инфраструктураи деҳот мусоидати фаъол менамояд. дар ҳамин замина ҳайати кории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи айнӣ дар ҷамоати деҳоти Анзоб аз чанд иншооти гуногун таъинот ки аз ҷониби сокинон ва соҳибкорони маҳаллӣ бунёд гардида истодаанд боздид ба амал оварда, ҳамчунин дар тадбирҳои сабзу хуррамгардонӣ шинос шуданд. дар деҳаи Анзоби ҷамоати деҳоти Анзоб барои сазовор истиқбол намудани ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ободонӣ идома доранд. бояд қайд намуд ки худи ҳамин рӯз дар деҳа 500 адад ниҳоли арчаи нави маҷавелник дар роҳу пайроҳаҳо ва теппаҳои пасти назди роҳ шинонида шуд. ҳамчунин аз ҷониби мақомоти иҷроия боз иловатан 200 адад ҳамин нави арча дастрас карда шуд ва дар умум 700 ададро ташкил доданд. бо сабз шудани арчаҳо ин гӯшаи диёр ба ҷои сарсабзу хуррамӣ табдил дода хоҳад шуд. барои корҳои ободониву созандагӣ ҳамаи мардуми ҳудуди ҷамоат ҳамаи корҳоро ба итмом расонида истоданд. ва чуноне мо медонем имрӯз баҳри иҷроиши нақшаи чорабиниҳо дар деҳаи Анзоби ҷамоати деҳоти Анзоб мактаб интернати замонавӣ ки аз 3 ошона иборат мебошад, корҳояш рафта истодааст. мардум ба сардии ҳаво нигоҳ накарда бо истифода аз техникаҳои мавҷуда таъмиру тармими роҳҳои маҳаллӣ дар доираи нақша чорабиниҳо бахшида ба солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои миллӣ анҷом дода шуд, боиси боз ҳам беҳтар гардидани рафтуомади сокинон мегардад. деҳаи Анзоб яке аз деҳаҳои баландтарини ноҳияи айнӣ буда, барфрезии имсола зиёд буд ва боқимондаи барф ба гуфтаи сокинон танҳо моҳи март-апрел об мешавад. ҳамчунин аз ҷониби сокинони деҳа ба масофаи 2000 метр девори сангӣ аз сангҳои маҳаллӣ бунёд гаштааст ки ҳам ба ҳусни деҳа ранги тоза мебахшад, ҳам барои тоза нигоҳ доштани роҳи байни деҳа аз тармаву селобаҳо мусоидат мекунад. девор кардани атрофи шоҳроҳи деҳа ки ин дар гузашта шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд буд, обод карда истоданд ва ба муносибати 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон боз ҳам аз ин беҳтару хубтар дар партави дастуру супоришҳои ҷаноби олӣ барои ободии диёр хизмат карда истодаанд. маврид ба зикр аст ки маориф дар сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар авлавият қарор дошта, давоми солҳои соҳибистиқлолӣ шумораи зиёди муассисаҳои нави таълимӣ бунёд ва бо таҷҳизоти зарурӣ муҷаҳҳаз гардонида мешаванд. сохтмони мактаби интернати замонавӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 22 деҳаи Анзоб ки тибқи дастури бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёд гардид, барои 220 нафар тарбиятгирандагон аз водии Яғноб нигаронида шудааст. иншооти мазкур аз таҳхона ва 3 ошхона иборат буда, аз синфхонаҳои таълимӣ, хобгоҳ, устохонаҳои дуретгарӣ, дузандагӣ, кафшергариву челонгарӣ ва ошхона иборат буда, китобхона, толори хониш бо тамоми шароити замон мувофиқ карда мешавад. ман шукронаи истиқлолият, шукронаи ваҳдати миллӣ, шукронаи чунин пешвои муаззами миллат мекунам ки имрӯз халқи тоҷик рӯ ба пеш наҳода истодааст. ва маҳз ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вақте ки иҷлоси тақдирсоз, иҷлоси 16-уми тақдирсоз дар шаҳри Хуҷандшаҳр барпо гардид, дар он ҷо иброз намуданд ки ман барои хонаи ободи миллат зистам,
من برای هستی آزاد ملت زیستم. دادی بیدادی اینقدر بوده است در این چرخ کهن دادگستر شوم تا به دادی ملت زیستم. ببینید که 30 سال سپری گشته است این گفته این سخنان، ولی امروز در عمل این سخنان جاری شده است. در نظر است که مکتب اینترنت در روزهای عید نوروز بین المللی مورد بهره برداری قرار خواهد گرفت. ما اولا مینادوری خود را به اساس گزار صلح وحدت ملی پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان میرسانیم که چنین شرایط‌های فراهم را در بین کوهستان با ما مهیا کردن که در اینجا سیمخانه‌های برهوا شده ایستاده است، در اینجا سیخ‌های دوزندگی می‌شود، در اینجا سیمخانه کامپیوتری می‌شود، در اینجا سیخ‌های دوریدگری می‌شود که بسیار هم برای رشد دهات، برای نسل آینده بسیار هم یک تکان جدی می‌بخشد. من مؤسسه بنیاد گشته است در ایام 30 سالگی استقلال جمهوری تاجیکستان خدا خواهد به استفاده داده می‌شود که همه از قریب زیاده از 20 نفر صاحب جای کاری می‌کنند. در برابر این مکتب رقمی 22 نیز پورا تعمیر و ازنه‌سازی گردیده برای معلولین شرایط خوبی تحصیل فراهم آورده خواهد شد. کار در انشاءات در عرفه انجام‌یابی قرار داشته. در عرفه عید بین المللی نوروز مکتب اینترنت برای طالب علمان از دره یغنا به استفاده داده می شود. تدبیر مذکور در ادامه کارهای ساختمانی به استقبال 30 سالگی استقلالیت دولتی عملی کرده شده. ساکنان وطن دوست نیز در چنین کارها سهم می‌گیرند. بینندگان گرامی، در همینجا برنامه تلویزیونی پیغام به پایان میرسد. برای هر یک شما تنسیتی و نکنامی را خواهانیم. تا برنامه دیگر شاد و پیروز باشید. خیر.